Так, салом алейкум, духтарон. Бема ба шумо чӣ тавр через сайти Faberlic заказ додана нишон медиҳам. Медароем ба дилхоҳ браузери кор мекардагитон ва на сайти newfaberlic.com. Так. мо метавонем через меню як бора вход кунем ё ин ки через ҳамон страничкаи главный. Так, мана поёнтар ки рафтем, та инҷа мекунем вход. Логину паролямона ворид мекунем, аз ман сохранӣ карда шудааст. Так, мана вайти медароем. Мана Каримова Нигина. Так, ана инҷа меню ҳаст, се хати рост аз тарафи дасти чап. Та инҷа Каримова Нигина, яъне номи ман, ном консультантам ки. Так, местоположение ва забон, то есть язык Таджикистан. Мо метавонем Таджикистанам, масалан, агар ки закази шумо ба Россия бошад, мо метавонем инро иваз кунем. Мана ки зер кардем, поиск ва инҷа ҳамаи шаҳрҳо аст, так ҷое ки Faberlic фаъолият мекунад. Мо метавонем нависем Россия. Интихоб мекунем. Аллакай вай пул рубл ба мегардад ва за русӣ ки шуд аллакай дар пули рубл қатъи ҳисоб мекунад ва дар вақти доставка шумо бояд вақти поист задан боз дар охир нишон медиҳам ҳамун шаҳри дар кориятонро ки поист ба мезанед ҳаминҷа мебарорад. Так, новинки, чӣ новинкое ки дар ин каталог аст дар инҷо нишон дода шудааст. Мана дида мебароем кадомаш ки маъқул шуд добавить в корзину пахш мекунем, корзинкамон ба меравад. Дальше акция, чӣ акция ҳаст? Акция яъне мо метавонем ҷуфт чизро ба нархи арзон гирем. Агар тоқ гирем, манам якта дезодоранта мо ба нархи қиматтар мегирем. Агар ки ҳамроҳаша гирем, мо метавонем бо нархи арзон, мана бо парфюмерный гел бьюти капризро 14 сомон ба мегирем. Дар инҷа боз хеле акция чизо қатъи бисёр аст. Кадомаш ки маъқул шуд аз онҳо истифода мебаред, интихоб мекунед. Так, распродажа. Дар распродажа он чизе ки айни замон распродажа рафта истодааст, мебинед маъқул шуд нархаш, тоже добавить в корзину, размераша интихоб карда добавить в корзину. Так, уход у нас за волосами, за лицом. Так, ҳаст. Так, вот, допустим, уход за лицом, да инҷа ҳамаи кремо аст, кремои ночной, дневной ва ғайра. Уход за волосами, да инҷа шампунё, мужчинам тоже шампунои мужской ва ғайра. Дальше на парфюмерия бошад, у нас женская ҳаст ва мужчинам, женщинам ки бошад, мана ароматы медароем. Дар инҷо ҳама духиҳои Faberlic ҳаст. Дида мебароем, нархоша нигоҳ мекунем. Ваша цена бо нархи сурх нависта шудааст. Мо дорем парфюмерная вода, дорем туалетная вода. Фарқи ино аз якдигар, яъне аз фоизи стойкастшон. Так, мана кадомаш ҳозир мана акция қатъи мана ин духиҳо рафта истодааст. Мо метавонем дар омада каме дар бораи ин маълумот гирем. Мана коробкаш чӣ намудааст ва дар склад мана в наличии ҳаст, объёмаш чӣ қадар, 30 миллилитр. Дар бораш мехонем ки инро парфюмер Эвелин Буланш ин духиро ихтироъ кардааст, гӯем ё ки создал. Баъд бӯяш бисёртар бӯи ванилин, то есть ванильный. Ҳама ин чизоро бояд каме аз ин маълумот гирем. Вақте ки ба ман ин маъқул шуд, ки метавонам ҳамунҷош добавить кунам, ё ки ки баромадам инҷа мана добавить в корзину. Ана добавить кардам. Акнун аз ҳама боло сурати лупа, баъд сурати китоби кушодагӣ, дар онҷо каталогҳо ҳаст. Инҷа якбор даромада мебинем. Мана ин каталоги ҳозира чорум, мана ин каталоги панҷуме ки ҳоло сар мешавад. Мо метавонем смотреть каталоги пахш кардем, метавонем каталога аз ҳаминҷо тамошо кунем. Сердечко ин избранное, баъд ҳаст корзина. Дар корзина мо аллакай он чизҳоеро ки дар онҷо интихоб кардем, хуш кардем, дар корзинамон аллакай ҳамаш ҳаст.
غیر از این ما میتوانیم با یاری کد یعنی ارتیکل یگو محصولاتی رو به корзина داخل کنیم. اگر که ما از کاتالог استفاده بریم یعنی کаталоги کتابی یا که الکترونی ما заказ по артиклу که پخش کردیم ما می نویسیم مثلا 32 36 این کدی یعنی парфюмерная вода викинг будааст мана нишон дода истодааст переместить в корзину мана дар корзина мо онро дохил кардем. ана бинед ки дар инҷо бо ранги сурх нишон дода промо мана ино бо нархи сабзан он чизое ки акция қатъи аст ранги сабзан яъне акция дар инҷа аллакай кор кардагӣ аст яъне мо истифода бурдем аз ин акция дуруст истифода бурдем агар ки ранги сурх аст значит мо аз акция нодуруст истифода бурда истодем яъне ин ба худаш ягон ҳамроҳ дорад ки мо онро ҳам агар қушнем бо нархи арзонтар мегирем. Ана ин ҳозир 166 сомон агар ки ман промо даром яъне ҳамон сурхро пахш кардам ба ман дар инҷа дода истодааст яъне агар ман викингу валкириро якҷоя гирам ба ман 111 сомонӣ медиҳад. Ана ман валкириям ба корзина қуш кардам. Так закрыть. Ана бинем ки ҳам викинг ҳам валкирия ба ман 111 сомонӣ дод. Анакно боз дар инҷа дорем персоналия акция ваш бонус за покупку яъне агар ки мо дар як нархи муайян бо маблағи муайян агар бор заказ кунем ба мон боз вай метиҳад бонус метиҳад ки бо нархи арзонтар. Каталоги дар инҷа каталог аст ва чизе ки бо дар распродажа дар инҷа мо дида метавонем пробники яъне духи пробникҳо мешавад майдачаҳо ва косметика для дома. Баъд кремҳо ҳам пробник дорад агар ки пеш аз он ки ягон духиро харидан шумо бояшро надодед шумо метавонед аввал пробникаша гиред агар ки маҳқул шуд аз духи калонаш мегиред. Так пакети дар инҷо пакетҳои гуногун ман истифода мебарам аз бонус за покупка. Мана дар инҷа нишон дода истодааст пудра аромат 7 литраи женский агар гирӣ туш гирӣ агар духи аромания кадомаш ки мана дар кор мана бигзор ман любой аромати 7 миллилитра ман ба дар кор выбрать товара ки пахш кардам дар инҷа списка мебарад. Ман агар духи каори бюти кафе ва ғайра ман мехоҳам ки каория гирам 33 сомонӣ ба мегирам выбрать применить. Так аз инҷа крестика пахш метавонам инҷа мебурам мана каори ман аллакай ба корзина дохил шуд. Анакнун доставка аз поёни корзина мо дорем ана хеле уже на ПВ доставка якта интихоб кардагиам ман ана қаламча ки пахш кардем масалан ман ба доставка дар кор аст ба шаҳри Душанбе ба ягон кӯчаи муайянаш ман мезанам Душанбе мана мебурад Таҷикистон интихоб кардем мо дорем на карте или ки списка ман бигзор мезанам на карте аллакай бад нуқтаҳо нишон медиҳад агар карта қатъи шумо кор карда тавонед аз онҷо интихоб кардан мумкин аст. Ман бисёртар списка пахш мекунам мана кадом пункт выдачаҳое ки дар шаҳри Душанбе ҳаст ҳамаш буромад. анакнун ёфтанаш яъне кадом кӯча ман ба дар кор бигзор мана 103 агар кани ман микрорайон занаму поиск кунам ба ман ёфта метиҳад. ана дидем мана тута даже ёфт 101 мана 103 микрорайон базарчик светофор ман выбрать кардам добавить выбранную точку пахш кардам. ана пункт выдачиро яъне офисамона мо интихоб кардем Таҷикистон ПВ Забирова будааст. анакнун мана ин поён ба мо нишон дода истодааст ки мо чӣ қадар пул ба заказ кардем баламон чӣ қадар шуд ва хати сурхи рост ин скидка аст скидка 26%. шумо ози новичок ки бошед скидкаи шумо 20% мешавад. Так продолжить. аз инҷа мо аллакай хай истифода бурдем духи кори қуш кардем агар ба ягон чи дига қуш карданӣ шавед метавонед боз аз ҳаминҷо выбрать товарро интихоб кунед ҳамаш наистагӣ аст чи дар куҷо. Так ин ҳозир ман ба дар кор не
акнун мо аллакай ҷои страницаи оформить заказ ва мегузарем. Ана дар инҷо забрать весь заказ, стоимость доставки 11 сомону 89 дирам. Яъне дар инҷа ҳама даниё нишон дода шудааст, яъне номер получателя, логини шумо, Манки Каримова Нигина, ПВ-ҷо Забирова, Хайдушанбе, 133 микрорайон, Базарчика, ориентираш, яъне наздики ҷо буданаша мефаҳмед. Баъд дар инҷо мо заказҳои гирифтагимона мебинем. Дар охир чек заказа ҳаст. Дар инҷо боз балл нишон медиҳад, стоимости товара, боз ҳамон стоимости доставки ва нархе ки пули маблағе ки мо ҳамагӣ бояд вай кунем, пардохт кунем. Утвердить заказа ки пахш кардем, тамом.